интихобот василаи амалигардонии сиёсати ҳокимияти халқӣ буда ояндаи рушди тоҷикистони бештосо аз интихоби дурусти ҳар як интихобкунанда вобаста аст. ҳавзаи якмандатаи ҳисор рақами 7 ва ҳамаи участкаҳои овоздиҳии ҷамоати шаҳракудеҳот оид ба интихобот бо аёниятҳо ва воситаҳои дигари тарғиботию ташвиқотӣ, маълумот дар бораи номзадҳо, ҳизбҳои сиёсӣ, рӯйхати дақиқи интихобкунандагон, кабинаҳои овоздиҳӣ ва қуттиҳои шаффоф таъмин карда шудааст. ҳамаи аъзои комиссия феълан ба навиштани даъватномаҳо ва дастрас гардонидани онҳо машғул ҳастанд. шумораи умумии овоздиҳандагон то имрӯз 12864 нафар, бори аввал 1005 нафар, муҳоҷирони меҳнатӣ 1284 нафар, беморон 31 нафар ба қайд гирифта шудаанд. мо кӯшиш мекунем ки маъракае ки дар пеш қарор дорад бе ягон камбудӣ дар сатҳи баланд мо маъракаро гузаронем. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ҳисор 11 участкаи интихоботӣ ташкил карда шудааст. дар 11 участки интихоботӣ 21769 нафар овоздиҳандагон ба қайд гирифта шудааст ки уҷраҳои овоздиҳӣ омода гардида. боварӣ дорам ки ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар як сатҳи лозима баргузор мегардад. дар участкаҳои интихоботӣ тобеи ҷамоатҳои деҳоти деҳқонобод, ҳисор, мирзо турсунзода ва дурбати шаҳри ҳисор ки мо он ҷо дидан кардем, барои гузарондани интихобот ҳамаи шароитҳо муҳайё карда шудааст. имрӯз дар тобиати ҷамоат шумораи умумии овоздиҳандагон ба 13165 нафар мерасад ва мо кӯшиш менамоем ки ин интихоботе ки дар пеш омадаро бо як шаффофият ва сарбаландӣ паси сар намоем. имрӯз дар асоси дастурамали пешниҳодгарда 6 участки интихоботӣ қарор дорад ки шумораи умумии овоздиҳандагон 10998 нафар буда ки аз инҳо бори аввалаш 869 нафар мебошад. мо кӯшиш мекунем ки интихоби дар пеш истодаро бо як шаффофият бе камбудӣ гузаронем. баҳри дар доираи талаботи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қонунҳои амалкунанда дар сатҳи баланди ташкилӣ ва маърифатии ҳуқуқӣ шаффофу озод ба таври демократӣ ва бо иштироки фаъолонаи интихобкунандагон баргузории ин чорабинии сиёсӣ дар шаҳри ҳисор тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст.